Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Обуна шавед дар канали мо, зангулаи каналро паш кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе ваданасос як деэтажаи тамошо кунед. 4 сотиқ заминаи 4 сотиқ замин. Канализация дора, монолит, кирпичи пухта қати бардоштаги. Ову светиш доимия, ҳуҷҷатош ягон проблема надорад. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Якум хонаи мо панҷ ба се обои задагӣ нилоним. اینجا خول میشه، خول دیم کومتای ما 6 به 3. اینجا کانترجو داره، یک کلادوفکا زایده ها ایگون رفتسته. کافه زدگه لیسینساش کالیدور اینجا سینی بالکومای پیش خونه نگاه میکنم. اینجا کومتای دیگه این تنگی 6 با 3 خیلی پایان بود. دیسپلی زدگی پولوش نیلون زدگی ابوی زدگی ترکدگی جوی کابل جوی розетка ҳамаш қоидави. Сем комнатамон буд. Медароим чорум комната. Чорум комнатаи мо ишам 6 ба 3. ишам потолокш задагӣ. ванаи мо 3 ба 120.
як бори дига такрор мекунем. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ваданасос, ориентир Ваданасос. 4 дар хона, 4 сотиқ замин. Хона канализатсия дора, обш доимӣ, светш доимӣ, ҳуҷҷатош ягон проблема надора. Хона алиш мешава ба сехонага ё чорхонага сексия дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад бо маслиҳат. номери телефон WhatsApp 935 07 90 97. як номери дигара мегем 907 70 32 58. метавонен муроҷиат кунед. WhatsApp ҳам ҳастай, номери объясням. нархаш бо маслиҳат. обуш, светш, документош ягон проблема надорад. 4 сотиқ замин, 4 дар хона. пишти хона камтарак ҷо дора. бародарои азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар навор ҳатман лайк монен. шахсоне ки бори аввален эҳтиромона хоҳиш мекунем обуна шавед, зангулаи каналро пашт кунед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯз хонаҳои нави нав пешкаши шумо мегардонем.